дар дунёе ки мо зиндагӣ мекунем чизҳои аҷиб ва ҳайратангез ҳамарӯза иттифоқ меафтад. баъзе аз ин воқеаҳоро касе шарҳ дода наметавонад. медонем ки дар рӯи дунё мо зиёда аз 7 миллиард одам зиндагӣ мекунем ва барои бисёре аз онҳо иттифоқи аҷиб ва ғайриоддӣ рух медиҳад. одамҳое ки аз ҳодисаҳои гуногун ба таври мӯъҷизаосои ҷон ба саломат мебаранд гӯё дубора таваллуд шуда бошанд. салом ба як барномаи зебои дигар аз канали Некатоб хуш омадед. дар ин ҷо ман ба шумо видеоҳои паранормалии ғайриоддӣ ва ҳамчунин рӯйдодҳоре нишон медиҳам ки дар он бахт ба рӯи инсонҳо хандидаанд. лаҳзаҳои ҳайратангезе ки агар дар камера сабт намешуданд касе онро бовар намекард. дар охири барнома бошад шумо саҳнаҳоеро мебинед ки барои як падару модар дарси хубе буда метавонад. пас то охири барнома ба канали Нека ҳамроҳ бошед, зангуларо пахш намоед, як лайки дигар ва мо видеороликро оғоз мекунем. рафтем. дӯстони азиз, чӣ гуна ки медонед, дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст ва ширкати 1x ба шумо имконияти беҳтаринро фаворон меорад ки шумо дар ин бозиҳо мисол пул монда бурд кунед. ва ссилкае ки дар комментария ман аввалин комментарие ки закрепит кардагием дар ҳамонҷа ссилкааш мондагиаш шумо метавонед дароен регистратсия кунед, промокоди Некара истифода баред, ба шумо 5000 рубл бонус метиҳам ва ина шумо метавонед дар депозити аввал истифода баред ва бурд кунед. камераҳои назоратии меҳмонхона баромадгоҳи меҳмонхонаҳоро сабт мекунад. ин ҷо дида мешавад ки як одам ба берун баромада истодааст ва чизи ғайриоддие ба назар намерасад, вале замоне ки ин мард расида омад, иттифоқи аҷиб ва ҳайратангезе рух дод. замоне ки ин мард мехост аз меҳмонхона барояд, шишаҳои дар ба ҳамдигар бархӯрда фурӯ мерезанд. хушбахтона ин мард осеб надид. аммо дар бораи ин марди шубҳанок бештар бидонед. коргарони меҳмонхона вақте номи муштариёнашонро аз назар мегузонидан, оиди ин мард чизе фаҳмида натавонистанд. ин меҳмонхона бо амнияти болои таъмин буда ва касе наметавонист беиҷоза ба дохили он дарояд. пас саволе ки ба миён меояд ин аст ки ин воқеа бо марди ношинос ягон алоқае дошта метавонад ё ин ки не. агар шумо дар ин бора фикр дошта бошед, пас ҳатман дар комментария нависед. як мусофири ҳавопаймо тавонист ки ҷисмҳои номаълумеро дар осмон сабт кунад. ду ҷисме ки ба тарафи гуногун ҳаракат карда истода буданд. ҷисмҳои номаълуме ки касе наметавонад онҳо чистанд ва чизе ба мисли монанди онҳо ёфт намешавад. биёед ин наворо шумо тамошо кунед ва кӯшиш кунед ки иттифоқи аҷиби ин ҷоро шумо худатон шаҳр диҳед ва ёбед. агар диққат диҳед, пас мебинед ки тубе яку якбора аз ҷои номаълум пайдо шуд. ҳатто дар тасвир оҳиста ҳам намефаҳмед ки ин туб аз куҷо пайдо шудааст. ин наворро ҳам то ҳол касе шарҳ дода натавонистааст. кабутари сафеде ки дар ҳоли парвоз буд, аммо парҳояш яку якбора қатъ шуд ва ӯ ҳамон ҷо муаллақ монд. дар паҳлӯи ин парранда ягон сутун ё симе вуҷуд надорад ки ӯ худро дар он ҷо мустаҳкам кунад. ин чӣ хел имкон дорад? шумо агар донед, дар комментария бинависед ва мо роликро идома медиҳем. чанде пеш дар интернет наворе паҳн шуда ҳамаро ҳайратзада кард. касе тавонистааст ки киштии фазоии ҳақиқиро дар камерааш сабт кунад. баъзеҳо ин ҷисми ба чизҳои мухталифро монанд кардаанд. шумо чӣ фикр доред? дар комментария нависед. агар касе надонад, киштии фазоӣ ин ҳамон летающий тарелка ё ин ки космический корабль аз дигар планетаҳоро мегӯянд. оё шумо ба қувваҳои ғайриоддӣ бовар доред? ҳангоми хомӯш кардани оташ одамон пай бурданд ки ҳама чиз дар оташ сӯхта истодааст, аммо оташ танҳо ба ҳамин қисмати хурдакак зарар нарасондааст. ҳамон ҷое ки дар он ҷо духтараки хурде будааст. ин чӣ хел мешавад? агар дар ин бора фикре доред, пас ҳатман дар комментария бинависед. ин навори ҳайратангезро аз осмони кишвари Миср сабт кардаанд. дар аввал шумо ҷисми сафедеро мебинед ки ҳаракат карда истодааст, аммо яку якбора ҷисми тумбмонанде аз он ҷудо шуда ба тарафи муқобил ҳаракат кард. иттифоқе ки то ҳол касе далели онро намедонад. шумо ба сӯи коратон дар кӯча ҳаракат карда истодаед, аммо яку якбора як тон хишту семен қариб ба сари шумо меафтад. албатта ин саҳна ягон иқтибосе аз филмҳои синамоӣ набуда, балки ин ҳодиса дар ҳақиқат дар Британия ба амал омадааст. шамоле ба суръати 100 км/соат мевазид ва ин мард ҳам аз канори ҳавахонае мегузашт, вале хушбахтона вай аз ин ҳодиса осебе надид ва ҷон ба саломат бурд.
این نوار باشد کاربران اینترنت را حیرت‌زده کرده است. اینجا شما خوشبخت‌ترین موتورسیکل سوار روی دنیا را می‌بینید. در این نوار دیده می‌شود که مردی موتورسیکل سوار از جای نامعلوم پیدا شده به قفای این ماشین برخورد می‌کند، اما او شاهکاری کرد و در طول ثانیه‌ها توانست که در بالای ماشین با پایهایش ایستد و خود را نگه دارد. این بیشتر به مرد پورتوناکی یعنی همون چلوک پاوک مانند بود. خب شما چه نظریه دارید؟ در کامنت‌ها بنویسید و ما رولک را ادامه می‌دهیم. тамошобинони гиромӣ чале ки медонем мо хелаша ширкати азия маркета ба шумо тавсия додастем. Ширкати азия маркет ба шумо дориҳои гиёҳиро пешкаш мекунад. агар шумо риш баровардан хоҳед, ё ин ки мӯи сар баровардан хоҳед, ё ин ки простатит хунукзадагӣ дошта бошед, ё ин ки мехоҳед ки муҳлати ҳамхобагия дароз кунед, ё ин ки ягон касалии дига дошта бошед, тамоми намуди гиёҳҳои дориҳия дора ва метавонед шумо аз ҳамин ширкат танҳо дорои оригинала дастрас кунед. агар айноми канали нека гап занед, мо ба шумо мисол скидка мекунам. дар ин навор шумо мошини сафедро мебинед ки ҳаракат карда истодааст, аммо баъд аз чанд сония санги бузурге ба болои роҳ афтиду наздик буд ки мошинро зер кунад. санге ки баъд аз як ҳафта борони шадид аз ҷояш беҷо шуд ва наздик буд ки мусибати бузургеро эҷод кунад. ҳоло шумо медонед ки ҳангоми тӯфон дар борони сахт бояд дар хона бимонед. ва ин ҳам мисли хубе ки ба шумо мефаҳмонад то дар рӯзҳои боронию тӯфон бояд мошинатонро оҳиста биронед. бозрасии давлатии автомобилӣ ба истгоҳи ГАИ барои дидани тӯфон ба он ҷо омада буд. ҳамин замон мошини сафедранге аз идора хориҷ шуд ва наздик буд ки ҳодисаи нохуше рух бидиҳад, аммо хушбахтона дар ин ҳодиса ба касе зарари ҷисмонӣ расонида нашуд. баъзан вақт фосилаҳои кам, масалан чанд сантиметр, дар ҳақиқат нақши муҳимеро мебозад. дар ин навор шумо мебинед ки дучархасаворе мунтазир аст ки қатора гузарад равад, аммо ӯ бехабар буд ки аз тарафи дигар қатораи дигаре меояд. замоне ки қатораро дид, ба ҷое ки худро ба қафо кашад, баръакс ба пеш ҳаракат кард. қатора бошад дар фосилаи каме аз ӯ гузашта рафт. бахт барои ин одам хандид ва гӯё дубора таваллуд шуд. аммо вақте шумо бо чунин ҳолат рӯбарӯ шудед, ҳеҷ гоҳ кӯшиш накунед ки бахти худатонро биозмоед. ба фикри шумо куҷо барои амнияти тамошобинони мусобиқаҳои мошинсаворӣ муносибтар аст? вале акосону рӯзноманигорон барои гирифтани акс ва тайёрӣ кардани мавзӯъҳои худ чӣ корҳое ки намекунанд, ҳатто гоҳое ки ҷони худро дар хатар мемонанд. дар ин мусобиқа мошине аз идора баромада наздик буд ки ин марди аккосро яъне ҳамон суратгиракро зер кунад, вале бахт бар рӯяш хандид ва ӯ тавонист дар ҳамин охирон сониyaҳо ҷони худро наҷот диҳад. ин саҳнаҳо барои волидон дарси хубе буда метавонад. ин наворе ки дар Норвегия сабт шудааст, 4 талабаро нишон медиҳад ки аз автобус фаромада мехоҳанд ба он тарафи роҳ гузаранд. ҳамин замон мошини боркаше расиду наздик буд ки яке аз ин талабаҳоро зер кунад, вале ронанда шоҳкорӣ карду сари вақт мошинро нигоҳ дошт. дар ин ҷо ҳам кӯдаке аз модараш ҷудо шуд. ӯ бе ягон таваҷҷӯҳ аз роҳ гузашт, аммо маҳорати болои ронанда буд ки воқеа бе ягон нохушӣ ба поён расид. дар охири саҳна бошад шумо мебинед ки модаре бо кӯдакаш дар соҳили дарё бозӣ карда истодааст. модар ногаҳон ҳис кард ки моҳӣ бузурге наздик шуда истодааст. мумкин аст ки ин ҳайвон барои шикори кӯдак омада бошад, аммо модар зуд кӯдакашро аз об берун кард. пас аз ин ба хулосае омадан мумкин аст ки шумо ҳангоми истироҳати худ дар соҳилҳои баҳрию дарёҳо бояд кӯдаконатонро хуб эҳтиёт кунед, зеро ҳайвоноти баҳрӣ мумкин аст ки ҳар лаҳза ҳамла кунанд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад, метавонед дар канали Накатоп обуна шавед, зангуларо пахш намоед то навори оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.